Ира духтан дар кор. Худоро шукр. Хуб, Бохтар, ассалому. Ва алайкум ассалом, Бохтар Тиҷӣ, бародар, хуш омадӣ. Се нафар, ҳаматон хуш омадем. На, бекор шудем, гуфтам я эфир кунам, суҳбат кунам. Кора намефаҳмам охе. Хуш омадем ҳама каса. Афсӯс, ки ссылка тонро дар боло кашол карда наметавонам, Бохтар. И эфири ман намешава. Ӯ эфири пешина мешид. Ин намешава. Хуб. Ягон одами зинда нест? Ҳама хапанд. Обзор салом якум. Ва алайкум барсалом, апаҷон, хуш омаден. Ҳама каса хуш омаден. Обзор. Созед, тинҷе, саломатит хубай? Ҳама тарафа хубен? Чӣ ҳолатҳо дорен, дар куҷоен? Мубораки Наврӯзо. Ман инҷа бекор шудам, камтар дарз буд, гуфтам ҳамона медузам, бе эфир кунам, аяла суҳбат кунам. Аяла кор макунам. Хуб. Сайхона эфир дорад, иққа одамо да унҷаянд. Аа, мумкин. Ҳол меоянд. Ами бега эфир зур рафтеста буд, просто дар иҷа яду каса қоратгувак шид, дига эфира куштам. Гуфтам ягон гап бугум, хафа мешавам, бе гуфтам, бе ҷанг, бе ҷанҷол вай шавад. Таҷ медиа ба арабӣ чизе нависаст, наметавонам хонда. Хуб, ҳама каса хуш омадем, дӯстони азиз. Ҳама каса хуш омаден. Мамай саҳара жи чанд бор ки эфир ку, эфир ку, эфир ку. Гуфтам баъди обед мекунам, рости гап, то обед кем, то косаву тавақа, то кор бори хонара кардам. Ич ғочид, гуфтам ози апай жит. Қатим ҷанга мегирад, дига ҳалона вай кардам. Эфир кушодам. Хуб, ҳи салом, намедонам шумо куҷо ҳастен, англисӣ қатӣ нависа, ҳи салом. Чӣ гапу хабар дар ватанам? Ҳеҷ, ватан оромӣ, ҳама омодагӣ ба Наврӯзӣ дидестанд, ҳама каса Наврӯзӣ дар тиёрӣ дидестанд. Рости гап, намедонам, ака ман май хона ҳозир берун набаромадам, дар ҳамин дуруни хона, лекин ҳадду ҳамсоё ҳама тайёрӣ дидестанд. Ман бошум тайёрӣ ба кор, бистум да насиб карда бошам, мегӯм кор бубуром, барои ҳамин кор бори хонама кунам, ҳиссу снаряжло кунам, бетафиша, баъд бубуром корма давом тим. Хуб, шумо дар Тоҷикистон? Бале, апаи Обзор, мо дар Тоҷикистонем. Дар вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷалони Балхӣ. Наврӯзи калон дар ҳамин ҷои мо мешавад. Обзор, салом алайкум, мегӯяд Бохтар Тиҷӣ. Хуб. Хай, хеле гапу хабарро. Ман парда бояд медухтум, як ҳафта шид пардара мондиян, бидуз, бидуз, очамшон не. Ҳоли баъд, ҳоли баъд, бо имрӯз бекор шудам, гуфтам бе то свето шидана парда ма бидуз, свет шава, бо бирам. Торт медовый мегам паз, бо торт мапазам, бо насиб мебинем чӣ гап мешава. Хуб, бале. Шумо дар куҷои напай обзор? Дар ватан нестем? Ай, очаи ҷон, ништам бирома чӣ? Хуб, дар Москва беҳтарин мешавад, дар ки ҷое боши, ҳами меҳнат кунӣ, ризқта меёбӣ. Чӣ кор мекунед дар Сададов? Апай кира мега, обзора мега. Ба филм савдо мекуна. Бохтар бародар. Хуб. Манам дар Сададов ҳастам. Ба худо беҳтарин. Дар қариби апамон будай. Хай, овози мошинаи ман натарсен, ки ман иҷа ҳам дарз духтестам, ҳам вай кардистам. Суҳбат дорам. Чор нафар, ҳаматон хуш омаден, дӯстони азиз. Ду нафар дар болоан гап намезанам, ба ҳар ҳол хуш омаден ҳама каса. Панҷ нафар шидан. Ҳама каса хуш омаден, дӯстон. Шаб эфир зур рафте сабад, одами дунё буд. Камтар нофаҳмӣ шид, камтар вай шид, дига мондум. Гуфтум бе эфира бикушум, ҷанг калон нашавад. Ай пушти эфирмо. Хуб, салом, анаҳа, бо мошинакнира сарка. Ва алайкум барсалом. Зар, хуш омадӣ. Созӣ, тенҷи, саломатит хубай? Бовар ки дар қишлоқ бекор намешавад, чӣ тари кунам охи? Ҳамин қоқар ай фурсат истифода набарам. Ба онай чӣ накунам, эфир намешавад дига. Картошка шунондем, бовар ки агар дер шида буд, ба ҳар ҳол ярес шинондем, бо дадам да заминои боло бо картошка гирифт, бо вора бурдем шинондем. Эй, оли кору бор бисёрай. Кор мерои гуфтам, ай корро мекунӣ, ба мебирой. Шукр соз, бира шаҳр набес қишлоқда. Ай куҷо шаҳра бугу дидай? Ина Валиҷон апам омад. Салом, сеюм лайк. Хуш омадӣ, апаҷон. Фарзандако хубанд, ҳама тарафа созен охӣ? Чӣ ҳолако дорен? Зар ҳамун хел мегӯяд, чун ба худо намедонам, ки ман куҷо шаҳр бомба. Кор дар намая кушодаанд. Мегӯянд, дасти рост агар хайр кунад, дасти чап бояд надонад. Акнун кае ки бо нағз шавад, мебинем. Ина нав лакка мондам. Чӣ нав лайка мондам? Ай ҷигарехта, ту нав лайк монди, Зар, ина дидӣ, а? Ҳамтари дугон бошад, душман дар кор нест. Шумо дар кадом тарафи Тоҷикистон дар зиндагӣ мекунед? Мо дар тарафи Хатлон, вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷолиддини Балхӣ, ҳозира Калхозобод. Пешина Калхозобод, ҳозира Ҷолиддини Балхӣ. Дар ҳамон обзори Сададов мега обзор мара дар ҳамон бозорум. Ба худо метарсам, ки хеш табор набурӯе, ака. Хуш бошӣ, алҳамдулилло, мо созем. Ай шумо пурсем, духтар созе? Алҳамдулилло, апаҷон, мо хуб, соз, тинҷ гаштем. Садои ошиқон, хуш омадӣ. Салом, ва алайкум барсалом. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Ба худои ҳамин қашам эфир мешавад, шукр. Ӯ эфир зур буда, кор намекунад, агар не ӯ эфир зур буд. Хуб. Духтари хола созӣ, хубӣ? Иншолло, алҳамдулилло, соз, тинҷ, садои ошиқон. Худакат созӣ, додарак? Чӣ ҳол дорӣ? Амита апаи Зарагул зиқм намедонам чӯб чӣ ба. Чо кардӣ? Барои чӣ, Зар, тинҷия? Чӣ гап шид? Ака медонам, ки ғарибӣ қинае, ба ҳар ҳол тавқаш аҳамият надиҳ. Хуб, тинҷӣ аю? Худованд тинҷ боша. Иншолло ҳамаш мезгарад. Ватан на ёд мекунӣ, падар модарта ёд мекунӣ, мефаҳмам, ба ҳар ҳол хайр, чӣ кор мекунӣ, зиндагия. Хуб, ина Бохтар Тиҷӣ бародар мо ссылка мондагия, кадоме обуна нест, одамои навомадагӣ обуна шен, дастгириш кунен охи бародармона. Обзор рафт? Не, ба филм ҳамиҷа, апай Обзор ҳамиҷаи? Ҳамиҷай, Бохтар Тиҷӣ, ягон хизмат дар кор шуд, биё, илоҳо касал нашавӣ. Мо ҳамроҳи шавҳарам дар 18-ум линия духтурем. Беҳтарин, апамон духтур будааст. Ҳамаи блогерора тарафҳои Россияда зиндагӣ мекунанд. Шумо агар не Тоҷикистон да. Ман блогер нестам, апаҷон, ай куҷо ма ба блогер расидан оли хеле задан дар кора. Ман як духтари оддии қишлоқӣ. Простой инсон. Панҷ нафар, ҳаматон хуш омадем. Хуб, ина Бохтар Тиҷӣ вай кардааст. Ссылка мондага, кадом обуна нест, обуна шава. Хуб, Местро бародар, хуш омадӣ. Салому алайкум. Ва алайкум барсалом. Хуш омадӣ. Зар беҳад мефаҳмам, Зар, мефаҳмам. Иншолло як рӯз шая, не, як рӯз меои охи, иншолло. Зиғ наша. Ҳамаш хуб мешавад, иншолло. Ҳама каса хуш омаден, мегӯяд Назар. Ина номи Зар, ҳама каса хуш омаден, дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат, ки кай ки ман эфир кунам, ҳаматон меоед, сарҷамак суҳбат мекунем. Обзор, шумо духтури дандонен, байни 17, байни 18 линия. Не, духтури общий, УЗИ, анализ, лечения. Беҳтарин. Беҳтарини беҳтаринҳо, хулоси гап. Афандиам, ба худо. Бояд ман ин лавора таҳ мекардам, баъд медухтам. Иро ман чӣ тарӣ мекунам? Хуб, ина Бохтар Тиҷӣ ссылка мондагия, кадоме обуна нест, марҳамат, обуна шава, дастгириш кунен бародармона. Хулоси гап, ира духтам мешавад, чӣ хеле шид нашид. Меша майда чаша бузум. А, бале, назди авиакассада. Хулоси гап. Ҳама каса, дӯстони азиз, хуш омадед. Ира ман бекуҷора гуфтам мекашам да вай таҳгиша. Най боло вай кунам, тамом. Хуб, мардаки ма духтури дандонай, марҳамат, беҳтарин духтурай, ягон куле нест, мега Зар. Воҳ, бача. Ина мардаки Зарам духтури дандон будааст, ягон хизмат бошад, да Москвай ба фикрам. Авиаксада чи авиакассада дар як ҷо ҳастен, мега Бохтар Тиҷӣ. Бо ина ссылка мондагиай Бохтар, ман ба шумо обуна шудам, мега Обзор. Обзор, ина апай Обзор кае ки Бохтар Тиҷӣ, апай Обзор да шумо обуна шидагия, ина шумо обуна шен, ҳамдигаратон дастгирӣ кунен. Ҳафт нафар, се нафар, хуш омаден ҳама каса. Хуб, салом, Суҳроб ТВ. Ва алайкум барсалом, хуш омадӣ, бародар. Сози тинҷи, фарзандако хубанд? Намедонам фарзанд дорӣ надорӣ, ба ҳар ҳол аҳл оила созанд. Тинҷан, чӣ ҳолако дорӣ? Не, ма Томскдаём, апаи Зарагул, да Москвара нашидем оли. А, Томскдая. Бо ман хеле на Москваи. Бохтар Тиҷӣ 161 обзор шидааст. Ина апаи Обзор ки Бохтар дар шумо 61-ум одам шидааст обуна. Хуб, ма ба умеди эфир нодуруст медузӣ ҳамара. Хавка хамхешида, ба ҳар ҳол хайр, намефаҳмад хонагиё. Бачаам мефаҳмад, мега бо эфир кардӣ? Урдӣ накардам. Мега чӣ кор кардӣ, худат ба худат бачаам гап мезанӣ, пари мари ёрат шуда. Гуфтам не, оча, куҷо дар дурун телефони ман одамо омадагӣ суҳбат дорем. Оҳ ту, мега ҳамун ҷарам сарфамша мерай, гуфтам о. Не, ай куҷо, апаи Зарага? Хуб, хуб, бикунам. А, оча. О, мондум, санг болошта мондум, парда духтестам. Оҳо. Ин пешим дай. Майл. Майл, майл. Диди, а, дӯсто? Очам дар хона, бе хонар занг мезана, хай. Духтар дар куҷое мега? Бохтар ТЖ ссылка мондагай, кадом обуна нест, марҳамат обуна шавад. Ман барвақт обуначӣ будам дар шумо. Хуб, Суҳроб ТВ, шукр, раҳмат дорем, шукр. Худованд сафшона зиёд кунад, Суҳробҷон додаракам. Беҳтарин инсонен ҳаматон. Суҳроб сази хубӣ мега. Местро. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадин. Хуб. Обзор мада обуна намешай мега Суҳроб ТВ. Наку, ай духтар ман бо гитара кас гитар менавозад. Наку. Ки бозӣ чо тапши бозӣ кун. Хуб. Куҷо тап демад обуна намешай? Мешава, чӣ ба намешава? Ё апай обзор ҳамамонро дастгирӣ мекунад. Ай соати чанд то чанд кор мекунед обзор мега Бохтар ТЖ. Шукр, раҳмат, худат хубӣ бародар мега. Майлаш, ҳама каса нағз монен, мактаб мерам, ба сари кӯдакҳо ҳама каса нағз монен. Худо нигаҳбонтон бошад. Саломат бошен апай обзор. Бо биёем тарафҳо даем иншолло. Худованд шуморам нигаҳбон бошад. Рубез бачам. Усук бачаҷон. Хуб. Куҷо дадем? Обзор духтур савол додан мумкин? Майгир. Апай обзор бурафт ба фикрам. Апай Валиҷон. Ба фикрам бурафт. Гуфт ку кӯдакҳоро мегирем, намедонам инҷа боша. Местро. А! Фақат номи шуморо ман хато мехонам, бахшиш. Местро, а? Хуб, бахшиш. Хай то синфи на ҳамиқа хондам читаре кунам, дӯсто. Як рӯз мерафтам, 10 рӯз не. Кае ки пир шудем, баъд хондан ақабидем ки як ҷо дига бемонанд ки бихонем. Хуб, Суҳроб ТВ ссылка мондагиай, кадоме обуна нест, марҳамат обуна ша дастгириш кунед. Бохтар ТЖам ссылка мондагиай, кадоме обуна нест, марҳамат обуна шаванд. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Дина дар эфир кӣ буд шав? Ягон тат будед? Маэстро соататон чанд шудагиай мега Суҳроб ТВ. Э дӯсто, ҳамин соати чира чӣ хел бинам? Дар иҷа просмотр дора. Просмотр дидим дар ҳамун вай студия ча дар ҳамун дидим просмотр дораву просмотр 2000 чанд шидагиай баъд як ҷо дига общий наме общий тамошобин дора, тамошокун дора, та чизе дора ки 500 буд, ай 500 бо 300 чанд шида буд. Хуб. Хуб, местро не маэстро. Фақат номи шуморо хато мехонем. Ман будам шаб эфиротон баъд бинка камтар истодам, баъд рафтам. Ман баъди шумо рафтам, баъд апай Валиҷон разбор шид ку. Дига ай тарс ман киштам, гуфтам ягон гапи зиёдтӣ нашава. Мақсад камтар гап боло рафта эфир. Дига тарсидам. Закиябону, хуш омадӣ. Салом. Ва алайкум барсалом. Хуш омадӣ, хоҳарак. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадед. Ош биркам. Созаи хубе нама каса, иншолло. О, сабр. Шукронаи Худованд. Бачам гап зада, байни гап надро. Алҳамдулилло, Закияҷон, соз, тинҷ, худак сози охӣ, тинҷӣ, саломатит хубай, аҳли оила соз. Сабр, хуш омадӣ, салом, ва алайкум барсалом. Хуш омаден, мега Закия, апай Валиҷон. Созен, хубен, алҳамдулилло, соз, тинҷ, худак сози, Сабр, чӣ ҳолако дорӣ? Шукр, раҳмат, оша бисёр, оша биёр, оша биёр. Адмика гап нестай, додараки апаш, Суҳробҷон. Ҳатман. Хуш бошӣ, бошен, мега. Саломат бошед, Закияҷон, хоҳарак. Панҷ нафар, ҳама каса хуш омадед. Хуб, на Закиябону ссылка мондагиай, кадоме обуна нест, марҳамат, обуна шава. Кӣ ба кӣ ҷанг карда кард, админка? Хоҳарак Морая ба кӣ буд? Ба як додаракам. Камтар гапшон болову поён рафт. Ҳамиқа мегӯм, ки хаб кунен, болову поён мерава, нашида. Гуфтам, ай гап гап мебироя, мақсад чӣ дар кор байни ҳамдигар хафагӣ мешавад, бе эфира бикушам. Ба дига эфира куштам. Раҳмат, апаҷон, хубам. Худованд соз бошӣ, Сабр хоҳаракам. Баъди шумо рафтан бод, апай Валиҷон. Шумо рафтен, баъди шумо ҳами коркушӣ, дигар ман куштам эфира, намондам эфир ма дар чи агар мемондам, мумкин чиёшон будану. О, як хелча манам нафаҳмидам. Ҳамиқа мехонам, мегӯм ки на, пас мехонам, мефаҳмам ки нагенем, хеле ҷанг накунем, хай бо ҷанг мешава. Мебетун эфира кушам, гапи зиёдтӣ нашава. Дар ҳамин дунёи дурӯза чӣ дар корай? Хуб, барои ҳамун эфир мурд апай Зарга? О, барои ҳамун куштам эфира. Гап болову поён рафт ку, Сабр, дидӣ ку, гап ҳақоротҳои безеб безеб шид. Дига хай гуфти гапҳо чӣ дар кор дар байни ҳамин халқ, мақсад ҳамдигарона ҷанг мекунем. Ба ҳамин хотир гуфтам, бе ҳамин эфир сар шудагай, бе бикушам, ҷанг нашава. Дига намедонам чӣ гап шид. Куштам эфира. Раҳмат, худом. Будӣ, Сабр, шав ту. Ина ма ира духтам, мекашамшон, баъд тамом. Ира дузм. Апаҷони Сабр, мада обуна намешавӣ, мега Суҳроб ТВ. Сабр хоҳаракам, илоҷиш бошад, аз Суҳроб додармон обуна ша, дастгириш ки. Сабр, обуна шавен, мега Закия Тиҷӣ. Ина Закия мега ки обуна шавен, Сабр хоҳаракам. Илоҷиш бошад, обуна шавен, дастгириш кунед хоҳаракҳомо, ақди додаракҳомон. Хуб, шаш нафар ҳама ҳо, апай Зарага будум. Ма дигар вай кардан дар ҳамун байн дидам, ҳамун ду касар аз бори бад доштан, дигар гуфтам, бе эфира бикушам. Агар эфир зур рафтеста буд, обуна шавак буд. Дигар эфира куштам, гуфтам, бе ягон гапи безеб наша ноҷо. А фаҳмо, соз кардиан, як хелош медироянд эфир, як гапҳо менависанд. О, барои ҳамин дигар тарсидам. Чун ба худо нафаҳмидам. Бе ҳечи ҳамин кор шид, хай ба ҳар ҳол гузашт. Апае Закия, ма обунаям ку, мега Сабр. Хуб. Ина ма чӣ хеб бидузам? И хеб дузам. Дигар роҳ нест. Раҳмат, Сабр, мега Закия. Суҳроб, як солаша дидум, нав 225 соат шудай. Чӣ кор шид, апай Заргалапа? Дина эфир ту биромадӣ, будӣ набудӣ шаб? Зар. Ҳечи, камтар аз борча шид, эфира куштум ба. Баъд жида чӣ қитим ҷанг дора, е ту эфира куштӣ гуфта. Сабр, прай намедонӣ кадомиш кияй. Дина эфири Манижа да даромадам, Сабр қатъи як додар ҷанг шиданд, як гапҳо навистанд, охир иҷа дар бисёрӣ марданд, мехонанд, айбай. Ки разбор дорад? Не, разбор бод гузашт, бирафт. Биё тимара бикушем, ки ҳозир як гап гап мебирояд. Апай Зарагул, чӣ духтестен, нишонтен? Ин парда духтестам, рости гап. Боз песиҷа. Ами киҷора бугум? Ини миёро ай харидем. Ҳамрӯз Ҳоҷи Шариф рафта будам. Парда гирифтам барои ҷои посудао, ки бепудузум барам кашум. Мақсад, дар ҷои аловхона ҳай барам кашум гуфтам. Барои ҳамура духтам, тамом кардам. Насиб ка бошад, ба бегоҳора мекашмаш. Хуб, бес ирамада. Апаи Закия, ман худам як тай, мега Сабр. Хуб, иними хеле, дӯстои азиз, гапу хабар. Ман ҳозир бояд як тайга бо ай ҳамин пардай, бо ирам бояд ма будузум дошта баро бегарда монам беуска, бача. Хуб, дузандаe не, дузанда нестам. Яке хай чизои хонаро медузӣ, чӣ тари мекунӣ? Аю каса додан духтанда, худат бидузӣ, хуб нестай. И қавқаша метавонам, дар вақти духтараким хондагиам. Сабр ҳамуи нестӣ, ки мара блок када будӣ, мега. Не, Сабр не, ба филм дига касай. Ин хоҳараки мо хеле нестай. Беҳтарини беҳтаринҳо аид хоҳари ман. Апа. Э, Сабр, ту будӣ блокш кардӣ, ҷигарехта, ма таърифа доштам. А, ҷун. Бо тамом ка Италия нига набудӣ. Бо ма тура таъриф доштам, ки хоҳари ма отарӣ нестай. Бобун кардӣ. Хуб, куҷода будем? Закияи дигарай, Сабра, дига Сабрай. Охир мегум, ку дигай, Сабри мо хеле нест. Иҷа ти зарагали беҳтарин, иҷа Сабр хоҳарат. Давшад ҳамиҷаи за. Як касак қар кар. Апаи Зарагул, ма апаи Закияра фот мекунам гуфта, яке блок кардам. Ба худо. Эй худо, тавба. Хаб ки Сабр зара қар кара, ки таърифат накард. Яке мега худат беҳтарин, яке Сабр. Бахили ай даст нарава за. Он телезап сакан. Обра бишак. Ва, шумо ҳамун Сабрин, марам ай Амазонка блок кардӣ. Паша надроя. Э, ҳа, и Сабра мара блок карда будай ку. Чӣ гап ши? А духта. Хуб, Валиҷон, обуна шавен, мега Закия. Апай Валиҷон, илоҷиш бошад, аз Закия хоҳаракмон обуна шен, дастгириш кунен. Ҳафт нафар, ҳама каса хуш омаден, дӯстони азиз. Хай, хуб. Закия, ман ҳастам обуна, мега. Не, қару накаду. Зароз ша бугӯ ака, чӣ ба? Ҷигари худам беҳтарин, ба худо ҳаматонро эҳтиром мекунам. Валлоҳи қасам, намедонам ку ранги як оила шидагем баром. Саку. Ҳа. Об бишак. Хуб, ман ҳаматонро эҳтиром мекунам, дӯст медорам. Ба худо қасам, намедонам шуморо, не ки да ман азизен ҳаматон. Хона да бишинем, ман ин бораи эфир сар мекунам, ай бораи ютуб сар мекунам, баъд ада мега и бо чи ай бача? Мегум, охи и хеле хеле барномаҳо меран, и хеле мекунан, и хеле мекунан. Фақат номи шуморо мегирам. Сабр мегум, ки жид мегум. Таҷичка бисёр умед мегум, мега ё чӣ хеле номам бачаам дадам мегам. Ҳамин Сабр ба таърифа нест. Чӣ ба чо кадай бо? Ай ҷигарехтаи зари, о зар. Беҳтаринен ҳаматон, ба худо қасам. Таҷичка механда. Як Сабрай ранги чака. Ҳамаи авқотата худша қатл кунад. Апай Валиҷон. Тавба, тавба. Э, ай дидӣ, ба ҷои ман дигар ҷо рафтам, чун ҷора духтар рафтам хандара. Ба худо куштенам ай хандара. Шухен, зинда бошен ҳаматон. Хуб. Майли. Ман аввала ҳамиқа бисёр медаромадам эфирҳо, ҳозир телам вайронай, ними ҳарфо кор намекунанд. Уқа намедорам. Апаи Зарагул, ман нома алиш мекунам. Чӣ ба? Чо кард, Сабр? Барои чӣ алиш мекунӣ? Хушрӯай ку? Сабр. Беҳтаринай, ба худо. Ада мақбулай. Хуб, апаи Закия, тели ҳардумон як хелай ку, мега. Алиш кун, Сабр, нахути пеш қошиқ мон. Ҷигаррехта зар. Тавба, тавба. Хай, бояд ман ба ҷои кор ман намордник бидузам, духтаро. Мегум, бекорум, беябора бидузум. Кор мерам, баъд сар мешавад. Савдо чӣ хела, хун медонем ку. Ана намордник надорӣ. Ана итарин надорӣ, бо бихар. Мехари, як бор мекунӣ, намекунӣ, тамом. Магорум чӣ кунам, худам дузам. Сабр туруш аст. Туруш аст. Сабр туруш аст. Ҳо, шумо сабри хуб бошед, номтонро алиш кунед, ки хаёли ӯ сабртон мекунем, ҳар гаптон мегӯем. Одами раҳгузар мепурсад, ки ту кадом сабрӣ? Хай, ягон номи хушрӯ мон, Сабр. Сабри турушак. Дидӣ, Закия чӣ мега? Сабри бечора Сабра чӣ байта мегӣ? Ма жид омада, чикиёш дар чишмош. Хуш омадӣ, жид. Ами мувофиқи талаби худат шида бефир. Дар ҷо мекардӣ, а духта? Ви, чӣ ба турушак? Ман ба маззаюм. Абду, хуш омадӣ. Янгаи Зарагул гуфтам, омадам, лайк. Саломат бошед, хуш омадӣ. Сабр бетоқатай, гӯ. О, сабри ма мехе бетоқатай. Неки духтари зурай. Охи як сабрай мега, ма короли ютуб, ҳамара қақурат мекунам. Жид, эфир ба эфир гаштӣ, охир омадӣ. Дар кадом эфир буд? Жид ачигиёш омода, айдороли гӯш кардестааст. Медони мара чӣ мега? Мега, ки хай, бахшиш, ман натонистам омада, омадам ки ҷанг дошт. Чӣ ном дора? Гуфт, ки ду кас ҷанг дошт, гирехтам. Ина Нуров омад, Нуров. Хуш омадӣ, додарак, ширфурӯшакам. Сари қаври ютуб. Апаи Мадина Созакӣ. Хуб, Закия, Закия, хуш омадӣ. Салом, ассалому ва алайкум бар салом. Хуш омаден ҳама каса, 10 нафар, ҳаматон хуш омаден. Валиҷон, ма як якта сабри майдаҳакум. Король нестам. Тавба, тавба. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Созен, хубен, апа, саломатӣ, коро тинч, хуб, раҳмати капа калон, Нуров додаракам. Худакат созӣ, тинҷӣ, чӣ ҳолако дорӣ? Дар ҷо калон шидестай. Алҳамдулилла, мо созем, худат созӣ, жид, мега. Зарагул, ман тура гуфтум, хона равон, баъд эфир кун. Худо гирад та. Дар ҷои ту одам ай шаҳр нарафта, а духта. Бега шид. Ва алайкум таҷичка, созӣ, саломатит хуб аст, мегӯяд Нуров. Хуб, Сабр, хоҳарҷон, саломатӣ хуб аст, мега жид. Аҷибе. Чӣ? Апаҷоном, титиҳом қатъӣ нашинохтӣ. Осияҷон, хуш омадӣ. Охи ҳар рӯз тити нав мепӯшӣ, чӣ тариқ кунам, намешиносум ба. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. 11-ум лайк, ҳама каса созен, ҳама каса дӯстон. Ва алайкум бар салом, Оиша хонум, хуш омадӣ, хоҳаракам. Жид, қатъӣ шиносӣ ҳаму Сабра? Мешиносӣ ҳаму Сабра, мега. Жити, ҳаму Сабра мешиносӣ, мега. Хуб, бес куҷо будем? Маргат кардиса телефони ма, майлама. Шукр, Нуров, созем, дар куҷоҳоӣ, мега таҷичка. Акаи Абду, гап нест, лек даша бите. Мадина и Сабр хоҳарай охи. Хуб, эфир омадам, надаромада рафтам, боз омадам, акоша дида даромадам. Созен, акош? Мурдаҳои кор. Ҳо, агар акаш набошад, ту нестӣ, Оиша? Шукр, раҳмат, Аиша, мегӯяд. Таҷичка, яке яке меоем ку ҳами эфир. Нуров додари беҳтарин, ҳама каса ба худо эҳтиромтон мекунам. Хуб, зайка, чо кардӣ? Саломатит хубай, мега. Админка, апа, созен? Алҳамдулилло, Оишаҷон, хоҳаракам, худакат созӣ? Чӣ ҳолако дорӣ? Чанд қабл надидем, ҳами сурата тамошо кунем. Надидем, ҳами сурата тамошо мекунем. Одамои нав омадагӣ, сумотона дароз кунем. Чӣ пулчинак шидай, майлама? Оли Муҳаммада куҷоай? Муҳаммад чӣ буд? Қалавр монд. Сабр, созен, хубен, мега зайка. Нуров, созен, мега Аиша. Апаи Аиша, хуб ҳастен, мега Сабр. Соҷида, чо кардӣ? Созӣ, тенҷи, алулако соз, хуб, коро жид, созен, фарзандо хубанд. Акаи Абду, гап нест, ки дад накунӣ, ки пули қалинг ҷамъ дорум. Оҳ, бача, касе мада под куна, подш мекунам, мега Зарина. Кадиме одамои навомадагӣ дар зар обуна шавед. Салом, янгаи Зарагал. Ва алайкум барсалом, Соҳиб ТВ, хушомадӣ. Созӣ, тенҷи, саломатит хубай? Воҳ, сурати Абдура бинӣ. Зарӯй карда. Алҳамдулилло, апаи Аиша. Созе, саломатит хубай, мега Нуруф. Аишаҷон, созӣ, хоҳарҷон, саломатит, фарзандо хубанд? Гап нест, додаром, мега Абду. Ширфурӯшак, созӣ, хубӣ? Ширфурӯшак дина суроғаш дошти ку, Оиша? Э, ки Осия? Мешава, раҳмат, худо ва шукр. Куҷо меравӣ, бачаам, нара? Нара, Амита. Қайсингил, чо кардӣ, созӣ, тенҷӣ, мега. Мешава, раҳмат, худо ва шукр. Иҷа салому алейк намегиранд ё сума? Ай, Шердил, узр, ба худо надидам. Ози ман калитон тиём. Хуш омадӣ, Шердил додаракам. Хуб, оби калитон бояд ман шуморо битим, намешавад дода, дидӣ? Ози ман, Шердил, як дақиқа бес, ман шуморо калит тиём. Майли, майли, гир. Шердила, ман чита калид дода натонистестам? Шердил, куҷо шидӣ? Ман шумода бояд калид тим, калид нашидест аст дода. Ана шид. Хуш омадӣ, Шердил додарам. Ай, дур дури дизалам нав даромада шиштам. Мега, одамои нав сумтона дароз кунен. Ку шумо, ку шумо буген, одамои нав лайкотона монден. Ай, тавба. Ва алайкум барсалом. Хуш омадӣ, Шердил, мега Оиша. О, Айма, Аймара нишон метӣ, ношукрӣ Нуров ба зомбид. Хуб, э да Қайсингилам садқа, ки бо дилма хирсанд кард, язнам гуфт. Ютуба бо чӣ гап шудааст? Соатҳоро нишон надодааст. Намедонам, Ютуб ғам додааст, чанд қашт мара шуморо намедонам. Ман мактаб мерем, духтарма мегирам, миём. Майлаш, Валиҷон, апаҷон, биё, бо ҳамиҷо даем. 12 лайк. Салом, Асалчи хола, гулчем. Ва алайкум барсалом, апай Лолаҷон, хуш омадед. 16 нафар, ҳама каса хуш омадед, дӯстои азиз. Ширфурӯшак, апай Лола, сози, дигар тенҷи, саломатит хубай? Чӣ ҳолакҳо дорӣ, набераҳо созанд? Марам соатҳоро нишон наметаҳам, мегай марам Закиябону. Ҳой, аз на худам ҳози зиқ будам, гуфтам як шӯхӣ кунам. Соҳибҷон бародар, хуш омадӣ, мега Абду. Салом ба ҳама. Ва алайкум барсалом, дарс нест, хуш омадӣ, дӯстам. Созен, тенҷен, саломатитон хубай? Апай Жид, бо ба дайдугӣ рафтен? Ба филм, апай Жид дар чанд эфир иштирок кардесаст, не? Ҳама каса нағз монен, ҳоло нигаҳбонтон. Вихӯр. Жид бира. Ва алейкум вассалом. Зайка, ту кӣ? Мега. Зайка кияй? Осия. Зар? Дар паноҳи Оллоҳ бошетон, мега Оиша. Саломат бошед, Оишаҷон. Биё бодам тарафҳоем. Дарс нест. Привет, мега апай Лола. Омадем, хуш омадӣ, Суҳробҷон, додаракам. 15 нафар, ҳама каса хуш омаден. Апаҷон, ба и никм аҳамиятам наметиҳед. Ман рафтам, қаҳр кардам. Не, чӣ байта мегӯӣ, Осияҷон, хоҳаракам, яктаи ита нагӯ. Просто инҷа смс камтар бисёрай, барои успеть накардаистам. Шердил бародар, зиғ наша, просто поздно, айби интернетай. Рост мегӯй, айби интернетай, айби мо нестай. Апаҷони админка, хуш бошӣ. Сози хуби, алҳамдулилло, Шердилҷон, додаракам. Шумо созӣ, тинҷӣ, чӣ ҳолако дорӣ? Саломатит хубай? Э да код садқае, қайсингиле, тез магазинам бин шакар. Пеши ҳавз наре, бачаам. Но тез бигӯ, ки ҳавз даҳашӯй набошад, дар ҳавз бизанӣ. Лола па Жид, привет, мега таҷичка. Ман Осия, мега зайка. Соҳибҷон, алҳамдулилло, худат созӣ, тинҷӣ, хонавода соз, хуб, мега Абду. Майрамҷон, хуш омадӣ, хоҳаракам. Чизе нависи, успеть хонда накардам, удалить ш кардӣ. Аиша, привет, мега апай Лола. Акаи Суҳроб, обуна шавен, акаи Соҳиб, обуна шавен, марам мешавам, мега акаи Суҳроб. Лола, пока, мега. Ина ба фикр мерава. Мариям, салом. Ва алейкум бар салом, хуш омаден ҳама каса, дӯстои азиз. Ҳамиҷаюм, созен, хубен, сабр, мега Оиша. Мариям, хуш омадӣ. Сурати Мариямам гирифтӣ, Нуров? Ҷигар рехта. Чӣ ҳол дорӣ, модарҷон, мега апай Лолара. Дарс нест. Язна, ӯ сурата алиш кун, ӯ сурати Нурова бо қаҳр накуна, мега. Зайка, рақсат сар кардӣ дар овози Зарагул. Э тоба, тоба. Осия, чӣ ба зайка мондӣ, мега. 13-ам лайк ай дарс нест. Саломат бошем, бародар. Зайка, чӣ ба, зайка, чӣ ба рақс дорӣ, мега. Хай, яке поридаш рақс кард. Ватсап маҳкам мешида бошад. Кӣ мега, Мариям? Натарсон, ватсап истифода мебардан. Гуфти гапҳои қаю қай апам истифода мебарад, худмонам истифода гирифта бурдесем, бо маҳкам мекунанд ватсапам. Хуб, апай Лора, раҳмат. Хуб, шумо хуб, ира хондум, ватсап ира хондум. Зарагул, ҳозир сурат ма мепартом, та бин, як беҳуш мешӣ, эфиртам мемурад. Ман хона рафтана баҳуш. Ҳамин саҳар роҳӣ кардӣ, чӣ ба хай як параи рута роҳӣ кардӣ, жид? Ам полный роҳӣ накардӣ, ки ҳамин ба беҳуш мешидим, ҳамун хуб набуд, эфир намекардум ба то хона расиданта. Дӯсто, як ҳама каса хабар гиред, мега апай Лола. Ина марҳамат, дар канали апай Лола бидуред, як хабар бигиред, дастгириш кунед. Суҳроб ТВ, додаракам, ссылка мондагиа, кадом обуна нест, марҳамат, обуна шавад. Сурати мара кӣ мондай, бо алиш мекуна? Кӣ мондай, бо алиш мекуна? Нуро апай Заргул эфира уборка дор. Нурофе Зарагул, ба меди мо накун, бира корота кун, очат пешат накуна бо. Не, корома тиёр кардам, дӯсто, пардамам духтум, ина ба суҳбат карда, иншоалло, ҳамаи корма кардам. Соати 5-да свет мешавад, баъд камтар пухти паз мекунам. Ҳамонам соати 5-да, агар свет шавад, дӯсто. Ҳозир бекорум, бемалол суҳбат мекунем. Очам оли гуфти гапо дам гирифтааст, ба гуфти худаш ховай, ба фикрам, чӣ намегӯяд. Ҳозир шаб гуфтанд, ту ба як тити мекардӣ, алиш кардам титиҳом. О, месросадӣ, мега. Ширди мурда бедил. Ширди мурда бибил. 15 касда эфир бовар ки хонда намешавад, удалить мешавад. Маргат кардеса телефони ман. Бечиша кам кунам, зарядш кам брава. Не, камай, ҷӯша кам мекунӣ ку. Хуб, апаи жи, сурати апама диден, як ҳафта касал шиден. Апам сурати шуморо бинад, як моҳ ба ҳуш намеояд. Нуров, ту ширфурӯшӣ? Ту ширмон роӣ кун, язнам шакар. Мешавад ба ҳавлои ширӣ, зар? Ҳавлои ширӣ мекунем ба. Салому алайкум. Кӣ буд, ки омад, мо саломшо алайк нагирифтем? А, Офтобак, хуш омадӣ. Хоҳаракам Офтобак, ассалом ва алайкум барсалом. Хуш омаден ҳама кас, 13 нафар, ҳаматон хуш омаден, дӯстони азиз. Хуб, апаҷони админка, нӯҳ лайк, саломат бошен, Шердилҷон, додаракам, Худо нигаҳбонтон, овозтон хаста набошад. Худро худро ҳофиз, ман рафтам. Худоҳофиз. А, саломат бошен, додаракам Шердилҷон. Биё, бод ҳами гузароем. Худованд нигаҳбонат бошад. Одами дар корима наёфтам, бо миём, мега. Хуб, саломат бошен, Шердил. Кӣ будай, ки дар корӣ, ки набудай дар ҳамин ҷо? Ахо дар байни ҳамин қамона бошад. Хуб, Шердил, обуна шавем, бародар, мега Закия. Закия, чӣ дар тарафҳои мо намеоӣ, мега Офтобак. Дарс, Шердил, хуш омадӣ, бо биё, мега Таҷичка. Дарс нест, ссылка мондагиай. Кадом обуна нест, марҳамат, обуна шавад. Закрия, шири хурусам мода ҳаст. Мода дав шадевон. Апаи Лола, ссылка мондагиай. Кадоме нест обуна, марҳамат, обуна ша, дастгириш кунед. Майрамҷон, чизе нависӣ, ба худо, успети хонда накардам. Зарагул, интернетат суст кор кардесай. Чӣ дер хондестӣ? Интернетам суст кор мекунад. Свет набошад, дӯстои азиз, намешавад, қиин мешавад хондан. Офтобак, апаҷон, ҳамин бисёр одамда обуна шидам, намеёвам бисёри одаморо, мега. Шумо чӣ ба канали ман намеоед, апа? Чӣ ба кӣ дарс нест? Кӣ нарафта дар каналат? Сайхона, салом алейкум. Ва алейкум барсалом, апаҷон, хуш омаден. Ина дарс нест, ссылка мондагиай. Суҳроб ТВ, додарак монам, ссылка мондагиай. Местро 75, салом алейкум. Салом алейк накардӣ, мега Пайлола. Сайхона апа, мега Зар. Нуров, хурӯзои шумо ма бирам, ки савдо иҷа нашид, иҷа ҳеҷ кас шир намегирад, чӣ? Чӣ ба эфир намерафтен, мега. Чӣ ба эфири ман нарафтен, мега. Хуб, дар ҷои мо света накиштестабдиянд. Не, дар ҷои мо свет нест. Ай соати 8 мекушанд, то соати 5 свет надорем мо. Баъд ака, ба худо, ман успеть наменам хондан да, барои ин қадр хондестам. Сайхонсози Зарагул, алҳамдулилло, худак сози, тенҷи, Сайхона, чӣ ҳол ако дорӣ? Ҳама стоп шавен, апаи Зарагул поён фуроянд, баъд нависен. Ҳо, рост мегӯй. Ман ай поён бихонам, чикор мена? Ай аввал мерам, мехонам, чизе шид. Блогерро успеть наменам, ба худо. Апаи Лола, мазоқ мекунӣ, а, мега медсестро. Ку обуна шавен, мега Сайхона. Зайка, ку гап зан, куҷо шидӣ? Мега Сабр. Сабр, ҳо, ту. Хуб, Сайхона, Сайхона, ина аниқ рафт, бес ҳамиҷа да серша серша ай худат ҳами эфир. Куҷо меравӣ та, эй худо, жид фақат меравад. Ҳолам дар шаҳри жид? Шӯхӣ дорад кампиригор. Дар канали ман обуна шавен, комментария қайтарматон мекунам. О, қайтарматон мекунам, мега Закия. Э, Зарагул, болоро бихон, приколо боло даҳай. Ба худо, успеть намекунам, баъд ай дер мехонам, ман мегӯям, ки ай эфир суст кор мекунам, вай мекунам, дигар наметавонам, ман наси мерам боло. Апаи Лола, ӯ манзарада ғайри лою чал дига ҳиччи нест. Қатъи ҳаматон қариём. Чо кардӣ, Оиса? Осия? Чо кардӣ, қарӣ кардай? Тенҷияй? Чӣ шид? Таҷичка, боло поз нашуд. Охи, ба худо, успеть накардам хонданда. Ай боло то миём поёна нигоҳ мекунам, як олам нохондаай. Зайка, бичӣ, бичӣ. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадем. Хуб, говам хурӯс таваллуд кардааст. Бега хабар гирифт ҳама каса. Гови ту чӣ хеле ай, Нуров? Ношукрӣ, сабр нахӯти пеш қошуқ мега, дидиё? Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадем. Хуб, қатъим гап намезана. Кӣ гап намезана? Осия? Зайка, эркачаи маи мемолум шае, мега Сабр. Месро ҳоло исто, бо хоҳиши мекунам, мебинӣ. Зайка, кӣ қатъи гап намезана? Мега Нуров. Нуров, гум ша қатъи тухмҳои гову широи мурғ. Э, Нуров бачаи зураи шӯхе аст ки. Хуб, куҷода будем? Хайр, бо қадам гирам, боло нарам, бишинем ҳамиҷа. Хуб, ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Эркачаи очам, мега Зайка. Таҷичка, ма нахӯтакам. Беҳтаринен ҳаматон. Хуш омаден, дӯстони азиз. Хуб. Худоро шукр. Ширфурӯшак, мега Осия. Дамҷаи Нуров тура суроғ дорам, амҷай. Таҷичка, то динара клиентат бидӣ, клиентат бидӣ. Ирӯз пас задестӣ бо ҳа, мега. Зайка, чӣ гап занем қатъи ту? Обши гап зада ҷавобат метем. Чӣ корат кардадай? Зайка, дар эфири эркачаи май охӣ. Дар эфир эркачаи май охӣ, мега Сабр. Саломат бошед ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадӣ. Нуров, чо кардӣ? Дар фикр задӣ? Хуб, Нуров девнаи охӣ, мегӣ, говум мурғ таваллуд кардай. Местро 75 кандини чӣ? Хуб, Нуров, чӣ, Нуров, ай даруни тухмотон бо буқача нароя. Наброя. Гапе зирам қуш мекунад, добавить мекунад Нуров. Пичин кардесам охӣ. Ба худо, чӣ хеле намуд кардесай, Осия? Таҷичка, ту нафаҳмидӣ охӣ, мега Нуров, ӯ говота дар обзор бурор фурӯш, бозор бурор фурӯш, фурӯш. О, бача. Мегӯй, клиентоша инҷа ҷамъ мекунад, чӣ бало? Нуров, чашмота блиқ накун, синим, рост мегӯм. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Апаи Лола, уҷара дига съёмка накун, уҷа тобистону зимистон як хелай. Хуб, дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. Закия, ӯ сол ай тухми мурғум гов биромад. Ба худо, ягон кас чӣ бовар мекунад? Ҳамин қадр серьёзно мегӯй ки Нуров. Номша намедонам. Ба худо. Ва чӣ тайёр кардистай? Ман и бега чӣ дина бега бигем да, яке ҳавасам кард, кекси пухтам. Бовар кун, чизе ёфтум, дохтум, ҳарчи хушрӯ омад. Ай пеши худам ҳарчи дохтум, хушрӯ омад. Нуров, тура фиреб кардиянд, говота алиш кунда гусола кунанд, то ки шират битанд, на ин ки тухм. Закиябону, ҳамина ссылка мондагиай, кадоме буда нест, обуна шавад. Апаи Лола, чира кандум, мега меэстро. Не, намекунам, бо хоҳиши меэстро 75 гуфта мебинӣ. Аа, кай мебурӣ, апаи Лола? Не, не мекунам бо хоҳиши. Хоб. Ҳама каса, дӯстои азиз, хушомаден. Ин сурати кия? Абдуя ё ки ай кӣ? Нуров Зар. Охир сабаби гов хурӯс таваллуд кардан шавҳари гов хурӯзай охи. Э ношукрикоро, даҳани беразмерат. Месро, ман туро рафтӣ гуфтам. Ман бо миём, мега Сабр. Хуш омадӣ, Сабрҷон. Биё ба ҷо даем, иншоллоҳ. Нуров, обуна ша. Дуои кушоиши савдот мехонам, широта мехаранд, мега Закия. Хоб. Осия, мая ай почоҳом да болои кашол кунед. Чӣ ба? Чо кард? Осия? Куҷо, Сабр? Мега Зайка. Хоб, Закия апа, обуна шуда, мега Нуров. Нуров. Нуров, гум ша, мега, механда. Зайка, ҳамиҷа бимон, ма бо миём, мега Сабр. Майли. Бахшиш, шӯхӣ дорум, додари азиз. Телефон. Давҷай. Зайла. Ба чӣ кор кардам, хабка? Овоз набро, эфир мебира. Хоб, апаи Лола, мо аҳли фарҳанг баъди наврӯзӣ кӯҳ пикник мерем. Ана, баъд манзарара съёмка карда мепартом, мебинӣ, мега. Иншоллоҳ. Ӯ хурӯзда арӯсои худаш камӣ кард, ки бо сари гов рафт. Ба сари гов рафт. Ана, Заргул отад омад. Мекуша. Овози духтарам рафт. Духтарам барои чӣ мега? Мошин ки биёяд, мерава, планшетша заряд мемона, барои ҳамо. Мега, омад бар заряд шумо, гуфтум не, чизе шид, бега да свет. Закия апа, вой говда, вай говда ошиқ шид, ба фикрам. Э ҷигарехто. Ба худо, қадри шумо суҳбат кунам, зиқ намешавам. Хоб. Ҳама каса, дӯстои азиз, хушомадед. Чӣ мега? Баъд чӣ мега? Барои чӣ? Ку бира, бугӯ, чӣ мега? Ку бира. Бира, пурс, биё. Буда. Хуб, дига ягон чӣ ба чени қадди худаш наёфт ӯ хурӯс. О, бечора, ҷоя ки перепут шида. Шерфурӯшак, ман қатъи ту қаҳриюм, зомби. Осия мега, дидӣ, а? Чо кадай, Осия? И додари ман ягон нарушение кард? Хуб. Эфир мона як соат шид. Апа, бахшиш барои динагӣ, вай рая қатъи шӯхӣ кардам. Да рав, гапи бемаънӣ зад, ба марам қапида натонистам. Ҳечи гап на, туғрия мефаҳмам қавқаша. Бароям ха киштум ку эфира. Нуров. Камтар зиёдиравӣ карде ҳардута, хай, ҳардут гунаҳгор будӣ. Апай Лола, мо ҳар сол баъди наврӯзӣ кӯҳ мерем қатъи ҳамкоро. Охи, бача мо чия? Э, баром даҳанакш гирифтем, бачаҷон. Ту ҳамира мегӯи, гум ме. Бачам, и барои чия мо? Сантиметри май, бача. Хуб, Закия апа, аку эфирай, агар не як я чира нақл мекардам, я чира нақл мекардам, се рӯз ай хандарам намехестӣ. Чӣ буд, аку нақл ки мо бихандем? Зар? Тоба. Берун шамолай? Хуб, Зарагул, Нуров қатъи рая ҷанг кард? О, шабам ди каса ҷанг кард. Местро, бахшишро хондӣ, додари азиз. Азиз мега. Бахшишро хондӣ, додари азиз? Не, и местро, додаракам, ҳеч ягон гапи хатоам шумо нагуфтен, апа, просто як шӯхӣ кардем, ваям хафа намешава, иншолло. Эфир да намешава, болай. Ҷигаррехта. Таҷичка, дар таги видеом бинавис, коммент кун, иқа бихандам, чанд рӯз шид зиқам, мега Закия. Мегӯм, яке ютуба маҳкам кунам, баъд чӣ тарӣ мекунем, ака, ҳамдигар ай куҷо меоем, дӯсто? Закия, не, айбай, хаб кун. Ҳова, апай Лола, ман мефаҳмам, ки шӯхӣ дорӣ, мега. Дидӣ, медонам. Бемалол, апай Лолаҷон, ягон грам вай накун, фикр накун. Додараки ман беҳтарин инсонай. Хуб, Нуров, чо кардӣ? Одамои навомадагӣ, лайкотонро фаромӯш карде? Ё ки ҳаматон монде? Дар таги ягон видео бинавис, бо худам удш мекунам, мега Закия. Хуб, ҳамдигара намедонам, дидоро дар қиёмат, Зарагал. Чӣ баъд иҷозатат наметиҳанд, а? Ака, кӯшита дорум, адресош ҳастанд. Бечорара гирезон кардам ай эфир. Ҳоли ба фикрам гуфт, ку эфири худам биё, гап мезанем, намедонам. Ҳамун бача буд ё духтар? Ай чӣ, ман худам духтарай, барои фикр кардам духтаре, не ки ай тарзи гапзаниёш охир ба духтар монанд набуд, ба фикрам. Бо намедонам, ба худо. Таҷичка, чӣ будай? Ку гапат мадам? Намегӣ? Ӯ гапат мадам намегӣ, а? Чира? Ой, ба бачам дурунро бед, хӯрушҳои торт ман. Хай, дӯсто, ҳама каса мара хабар гирин. Ту ҳам, Зарагул. Иншолло, апай Лолаҷон, баъди эфир медорам, хабарат мегирам. Ака, зар нафаҳмидем, чӣ ба ки ту мегӯӣ дидоро дар қиёмат? Агар ютуб маҳкам шавад, ба ҳамин тамом? Не, ба фикр маҳкам намешавад, бо намедонам. Сабр, гум шахта маддо накӣ. Хоб, ҳама каса, дӯстои азиз, хушомадин. Эй апа, вая ман чанд моҳай дар эфир мебинамаш. Духтар ё бача буданаш маълум нест. Не, ман жита пурсидам, дар инстаграм гап зад, гуфт, ки ҳаминтари гап шид. Гуфтам, хай, ман қоил нашидам, ки худаш гуфт. Гуфтам, хай, гуфт, ки агар маҳкам шавад. Гуфт, ки чӣ вай мекунам тари. Гуфт, ки духтарай, камтар мақсад гизалагӣ кардам уҷа. Агар ин духтарай, гуфт, бо намедонам, ба худо. О, агар маҳкам шава, мега. Мана худо. Пахта ҷо мегирӣ? Пахта кун ко. Хай, иншолло, ҳамаш мезгара. Хуб, ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадед. Куҷо дабдем? Зарагул, мо қатъи апаи Лола фақат шӯхӣ мекунем. Медонам, месро, додаракам, мефаҳмам. Нахӯтак нестӣ, нахӯти пешқошуқ. Бо омадам. Осия, хуш омадӣ. Хуш омадӣ, мега Закия. Ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадед. Хуб, куҷо будем? 44% интернетш. Зайка, ҳамин ту намерасидӣ, расидӣ. Охи чӣ? Айта нагӯе, ай наход, хоҳари ман, айта бигӯем. Хуб, ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омадед. Ви, манам ина мерам, агар не, мега. Не, биши, шӯхӣ мекунем. Осия, зайка, обуна ша, мега. Обуна ша ку, мега Закия. Осия, да Закия обуна ша, дастгириш ку. Хоҳарак мона. Хуш омадӣ. Зайка, бо биё, мега. Тахта? Ай, куҷо мегирӣ? Ҳол бе тор бон мебироем, баъд инҷо мегирем, торш менем. Ин духтари ман дар дуруни хона перчатки кардааст. Бовар менед, дар баҳор перчатки замистона кардия. Хуб. Ҳаво хунакай, усика. Тамом кардам. Чӣ медӯзӣ? Не, қарор бушӣ. Медӯзӣ? Ютуб ҳеҷ вақт маҳкам намешавад, зиқ нашед, иншолло. Ман ҳами хел фикр мекунам, не ки дар дигар ҷо ҳамта воймае кардам, ки ба худо дили пилам хунак шид. Хуб. Оиша, чӣ қадр ғам метӣ? Ютуб дунёия ёхи намешава маҳкам, иншолло маҳкам намешава. Маҳкам намешава, ки ман киноҳома дар куҷо тамошо мекунам, Закия мега. Ранги худам дар Закия. Ман ҳамин бисёр киноро дар телевизор, бовар кун, вақтам намешавад тамошо кунам, баъд чӣ мекунам? Ютубда тамошо мекунам. Бо ай рӯзе ки, бовар ку, канал кушодагиам истифода мебарам, якбора дар ҳамин ютуб часпидам. Хай, ман рафтам. Паноҳтон ба Аллоҳ. Саломат бошен, Зар. Биё, бо ҳам гузародаем. Худакта хушрӯ нигоҳ кун. Хуб. Зарагул, шумо чандсолаед, агар секрет набошад? Секрет нест, аҷба, ман ягон чиро ба ҷо намекунам. Мо таваллудам 91 ай, қатъи 90 хондагиам. Ака, ита бигӯем 30 сола, иқадр бигӯем 31 сола, ҳа? Хулоси гап, 91 қатъи 90 хондагиам. Документални 91-ам. Ита ака бигӯем, ба мактаб 90 қатъи хондагиам. И кинои ман маҳкам шуд. Чӣ? Чӣ маҳкам шуд? Чӣ хел кино? Зар? 75 маҳкам шавад, мани кампир бо кӣ шӯхӣ мекунам? Ай, апай Лола, хата кампир нагӯ, дидамат. Ба худо қасам, ҳар мона баробар кунанд ку, ай ма дар ёшем, ба номи худо, апай Лола. Хуб. О, Муҳаммад? Майл. Барам духтарам фарёд кун, ки додарам занг зад, ки биё, духтарта бугӣ. Оиша? Оиша! Оиша? Хуб, ман омадам, мол бибишинам, баъд смсҳоро бихонам, дӯстои азиз. Ютуб маҳкам шава. Апай Лола, ватсапу имо қатъӣ мега. Местро. Ютуб маҳкам шава, блогерҳо инфаркт мешаванд. Рост мегӯӣ, ба худо. Як кинои ҳиндӣ переводаш русӣ тамошо мекардам. Полный маҳкам шид. Ви, безеб ку. Ношукришон маҳкамш карданд. А ютуб маҳкам кардан, Зар? Бовар ку, берун биромадам, ози берун ҳами қаҷазир хокбору шамол, чӣ гапае, ми як ду ҳафта шид, мо афтоба ба хубӣ намебинем. Хуб, маҳкам хондам. Шаш нафар, ҳаматон хуш омаден. Ҳо, мега. Безеб агане. Афтодба, майли, номерома навис, ҳама ман ҳара номерома навис. Хоб, як хел киноҳоро маҳкам карданд. Ман ҳам чанд киноро тамошо мекардам. Маҳкам карданд. Ака, барои чӣ маҳкам мекунанд? Кино дар Ютуб чӣ дахл дорад дар ин кору боро? Хуб. Ягон кинои соз ҳаст дар Ютуб тамошо кунем, мега Нуров. Кинои соз ҳаст ба фикрам. Бикови меёвӣ. Ман бисёр туркӣ тамошо мекунам. Ба ҳиндискиҳое ки ҳастанд амвора. О, кинои зур пурай, Нуров. Номошона бизан, мероя. Ман киноҳои туркӣ тамошо мекунам, мега Закия. Ман ҳамон хеле туркӣ бисёр тамошо мекунам. Хуб, дӯстои азиз, ҳама каша сахт хуш омадед. Осия, чо кардӣ? Қарор шудай, на гап мезанӣ, на ҳечи. Оли ишав, дӯсто, ҳамакаса эфир мекунем, насиб карда боша ку, агар шава. Ба обнушавак мекунем. Ҳамин шав зур рафтеста буду, баъд просто камтар вай шид, дигар натунистем. Фаҳмо, мега Нуров. Хуб, хуш омадед ҳама каса, дӯстои азиз. Ман барам як бурга духтарма файрод кунам, ки ман киноҳои туркиро тамошо мекардам. Тоҷик иҷа пол нестанд. Ютубда Зарагол, шумо айма 11 сол майда будем, хоҳарҷон. 11 сол майда будам. Шумо агар не, агар 41 солаед, местро, бародар. Марьям чизе навист, успеть хондан накардам, удалить карданд. Хуб, шумо бесе, ман барам духтарма файрод кунам, ки ҳавз дорем, метарсам дамо ҳавз назанам. Оиша, пешма биё. Бин, биё. Хуб. 41 сола. О, ҳамонро мегӯм ку, 41 сола ай ба фикрам. Ма аймада бобо мешидай, ака. Хуб, таҷичка, чӣ ба навистагиёта уд кадестӣ, мега Закия. Ростин мега, чӣ ба удалить мекунӣ, Зар? Таҷичка, ёр хондам. Хуб, ширфурӯшак, ман 20 сола, мега Нуров. Хуб, 20 сола боша, ман 11 сол ай Нуров калон будам. Номерома навистӣ, ман кор кунам охир. Нестро, номерома навистӣ, ман кур кунам охир, одамо кунанд охир. Дар киҷо ном навистӣ, апа? Апай Лола, ман гирам номерота. Шармона качи шарего каскадан дохта. Ки? Гусалатра? Нея, бобот гуфт ку, ғам додеста, файрод кард. Муҳаммад занг зад, ки биги духтарта. Мефорам, Закия. А, Осия мега. Ширфурӯша. Мини бишия ҷо. А ита духтари гаранг аст, бахто ки гизалат мекуна. Ширфурӯшак, айма калони т мега. Апай Лола, дар куҷо навистӣ, надидум, мега. Ба фикрам боло дай, местро. Болора бин. Лола, салом, дугонасозен, мега Марьям. Нуров, ма 2 моҳ пас 20 сола мешавам, мега. О, ай тай тай та ай т ду сол калон мега. Та ҷиҷка пир шидӣ ку мега. Мана навис манзара уз лола. Тоба. Ду моҳ пас 19 мешавам. Як сол ай ту майда мешавам ба. Нуров о вой умрам рафт. Вой иё ай ҳози меган о иё ай ҳози меган ки умрмон рафт мо ба худо таи си сию як дуромадем. Ман намедонам дигарон ман ҳамин қадр дуромадам ку мегӯм пир шидагим. Хуб ҳамада майда будам. Ман ай ҳамада майда будам мега. Закия. Умед салом. Умед салом. Созем пир шиден мега. Марьям. Майрам ами Муҳаммада ё хоҳармон. Зар. Таҷичка бо умрат арча намондааст ку мега. Вой ам бечора бистсола наштааст иташ мега мара мегӯ ба фикрам савзая гурум я ваҷаб шидааст Нуру. Майли кор майли кор бикун. Бачам ҳашт нафар ҳама каса хуш омаден. Марьям апаҳо пир шидам неким рум ёшай кӯдакам олӣ. Хуб то 5 моҳа бистсола мешавам бо мега. О Нуров мега. Э онаи ами зиндагиро ба худо овара ки ами қа мекунӣ ку ҳичи. Ман медонӣ? Ина 31 си даромадам хайна 31 набигем медром мисол. Фикр мекунам ки уже пир шидагиам. Закия апаҷон чанд солаӣ мега Нуров. Ҳо Нуров. Умма Муҳаммед хуш омадӣ бародар. Салом алайкум хуш омадӣ. Юсуф хуш омадӣ мега. Юсуф ном дора ба фикрам а? Юсуф додаракам хуш омадӣ. Месро навистӣ ё не номерома мега. Апай Лола. Э ума чӣ гиря карда омад? И ума чӣ ба чӣ гиря карда омад? Намедонам. Апаи Зара шӯхӣ дорум. Мефаҳмам. Ма апа не. Ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Хуш омадед. Ман бистсеюм 23 хаёл мекунам ки на 14-та даромадам. Юсуф сози хуби братам мега Нуров. Алайкум салом мега Зайка. Не нанавистам. Марьям бахшиш хола мега. 23. Алайкум салом. Ва алайкум барсалом. Алҳамдулилло. Худованд соз бошен Юсуф ҷон додаракам. Хуб. Хуш бошен мега. Саломат бошен. Ҳашт нафар ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Э Умед хола не мега. Хуб. Шаш нафар ҳаматон хуш омадед дӯстони азиз. Ту нафаҳмидӣ чӣ гиря дорӣ? Ту нафаҳмида чӣ гиря дорӣ мега. Несро охир навис мана манзара уз лола. Ман навис мана манзара уз лола. Ман ҳечи вақто нафаҳмидам ба ҳар ҳол. Ман кор даём ҳамаи шумо хандидесам. Ҳамаи шумо хандидесам. Оча? Ине пешимда. О. Хоб бози. Оченка ума барори кор мега. Хоб дӯстои азиз ҳама каса хуш омаден. Охо чӣ ба ира ҳуй кардӣ? Қарор ши? Ман биромадам, апа, яке эфир гирон бошад, тов мехӯрам. Нуруф, майла, додарак, тов бихами гузародаем. Саломат боши, апаи Закия, Закрия, Зикрия. Хоб, ума барори кор бира, ба меди мо накун, ай кор намонӣ, мега. Тобаи хеле номера надидум, манзара уз лола. Худоё, тоба. Куҷо кардӣ даҳанакира? Кори мара ту фақат бисёр мекунӣ, а? Қарор бишину, бозичаи дунё дори, бачам. Дар ҳами шамол берун меброи, касал мешай. Биши, чӣ кор мени мера? Кае ки ман рафтам, вақти ман мера. Хоб, дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. Ира ҷофтӣ. Хай, ман рафтам, мега Зар. Хуш омадӣ, Зар, биё. Ман қак габесим, эфира мекушам, насиб карда боша, ку бинем. Бо соат чанд шид, дозида? Мо соат 4:15. 5-да свет мешава. Брам бо майда майда хамири торт макунаму. Свет шид, сразу торт ма дар духовка будозум, тора крема тиёр кунам барои шамола қаҳав чи свето қади боварӣ нестай. Куштанак сар шида, эфира бикуша ку. Ман рафтам, эфира бикушака. Апа омад, одамои нав меомадай, то одамои пеш кӯҳна мешидиянд. Чӣ баъз, Осияҷон, чӣ баъдтаре мегӯй? Та нагӯ. Ба худо, ҳаматон беҳтаринен, ҳаматон ҳурмат мекунам, ҳаматон иззат мекунам. Итари гап нагӯ, ҷонам, хоҳарак. Беҳтаринен ҳаматон. Местро новый модел, ин хел номер ту хабар нестӣ? Бехабар ҳастӣ, мега. Ношукрит Марьям мон бихонум, баъд уд кун. Хоб, Осия, чо кардӣ ту? Чӣ ба зиқӣ? Хоб, одамои навомадагӣ, якам лайкакотонро биҷиқе, ба ай бари боло бизгари, суҳбат кунем. Хай, кида обуна шавам, мега. Эсро мега, хай, кида обуна шавам. Ина кадоме обуна шидан мехоҳад, марҳамат, обуна шавем ба ҳамдигартон. Умед куда, мега. Ба фикрам, бирафт, меравад Зар. Закия, Зикрия ссылка мондага, кадоме обуна нест, марҳамат, обуна шавад. Ношукрӣ и хоҳарак аку и нозод да сари дилат, Осия, бо қаҳр мекунӣ. Апай Лола ссылка мондага, ина марҳамат, обуна шавед, дастгирӣ кунед. Осия, дар инҷаи? Я Марьям, ай ҳами эфир мера. Чӣ бак ай ҳами эфир мерай, Зар? Ҳеҷ ҷо намерай. Кае ки ман рафтам, баъд мерай, бачам. Меэсро обуна шавиро мону болора хон, мега. Это ҳеҷ нест. На свет нест, на телефоне. Хуб. Мера, мега. Куҷо мера, яку ман фаҳмидам, иш яку ханда. Сурати хурӯза барои чӣ монди яку? Хуб, Юсуфҷон, бо биё ҳамин тарафҳо даем. Хай, ман рафтам. Хуб, ҳама каса, дӯстои азиз, хуш омаден. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Дар паноҳаш. Ума хай, мега. Хуб, бо биёй ҳами гузаро даем, дӯсто. Ҳазор раҳмат, ки то ҳамин лаҳзаро қатъимон будем. Хурӯз як кашид. Хурӯз як кашид, 75 новый модель. Лола дугон хай, мега. Марьям. Хуб, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса. Хуб, апай Лола, инаи номер успед накардам, хай нахондам. Ҳо, Мариям, пеши ту меом, ношукрид. Салом ба ҳамагӣ, Достон ТВ. Во алайкум бар салом. Хуш омадӣ, додаракам. Сӯзи, тинҷӣ, саломатит хубай? Чӣ ҳолако дорӣ? Хуб, Мариям, дугонҷон, соз бошед, мега Лола апа. Апай Лола, ина додарак мон меесро, номероша мондагиай, марҳамат зангш бизанед ё ки вай кунед. Хуб. Кай ношукрӣ кардам, мега Мариям. Хуб, дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Мариям, ҳамиҷаӣ, мега. Хиёлат нестай? Ҳамиҷай. Меэсро ман тел мекунам, мегӯяд Лола апа. Ҳо, мега. Хуб. Не. Меэсро манзараро нишон медиҳам, мегӯяд. Барои чӣ подписчикотон буд бо кам шид? Намедонам, Достон ТВ. И Ютуб чӣ хел аст, ки удалить мекунад ё ки намедонам, одамҳо чун удалить мекунанд. 15-та буд, 115-та буд, ҳозир намедонам чандта шидагиай. Баъди вай. Ҳозир мечам. Ба худо, дили ҳами ютубам хунук шид. Доим обуначиём зиёд мешаванд, удалитьшон мекунанд, обуначиём зиёд мешаванд, удалитьш мекунанд. Дигар вай подписчикои қалбакӣ охи мумкин набошанд. Агар не гуфтӣ чӣ, ки намедонам. Ҳайронам худам. Дилам ба худо хунук шидаги ай ютуб. Соатҳоро гум мекунам, обуначиёро гум мекунам, дигар мегӯм бе. Хуб, дӯстои азиз. Хай, апаҷон, саломат бошен, Зарҷон, биё бо дами гузароем, иншолло. Ҳоли бега агар шава эфир кунам, баъд суҳбат мекунем. Бо мебинем да. Худованд розӣ боша агар. Турам қалбакӣ охи, бовар бикун, бикун. Айнаита нестай, Зар гуфти гапҳо доимия, иншолло. Ай прямой эфир ҳамаш дурӯғай. Не, ман барои прямой эфир, барои обуначиро зиёд кардан намекунам. Ман барои чӣ мекунам? Просто мехоҳам суҳбат кунам. Мақсад, чӣ хел бигӯм, зиқ мешавам хонада, баъд эфир мекунам, қати шумо суҳбат мекунам. Мақсад, вай хубай барои мара. Гумша, мега Мариям. Сар. А 1-уми март Ютуб қонуни нав баровард. Чӣ қонун баровард, Достон ТВ? Ку бугӯ, чӣ қонун баровардагиай? Чӣ қонун мега? Ина ҳама гуфтаистанд, чӣ қонун? Шумо қонунҳоро аз куҷо мефаҳмед? Ман ба худои таъоло намедонам, ки дар куҷо қонун баровард, чӣ баровард, ку як бор бугӯ. Достон ТВ, додаракам. Ҳечи, просто Мариям. Хай, чикор кунам, бачаам? Хуб, достон, коргари ютуби чӣ мега? Зар. Чун достон гуфт, қонуни нав бировард ютуб, намедонам, чӣ бировардааст, нагуфтестай. Хуб, бага, чӣ қонун бировардагиай бо? Хай, апаҷон, ман рафтум. Умед маро пеш кард. Айни ҳамҷа биши, шӯхӣ мекунад Зар. Апаи Лола, бозори гузашта Роғунда рафта будем, съёмка кардагиюм, ватсапдар мепартом, мегӯяд обзор. Маэстро, барои чӣ ман аз куҷо зиёд кардам? Дар якуним моҳ чӣ шудам ба гӯетон, документально обуна шаванд. Хуш омадӣ, мега Мариям. Ки Зар мегӯяд. Хуб, дӯстони азиз, Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. Куҷода будем? Достон, куҷо шидӣ? Гуфтӣ, қонун бировардааст, ташвишмон кардӣ, куҷо шидӣ, ҷавоб надода? Боз мерем. Меҳмон, Умед, пеш кардӣ, бо хуш омадӣ мегӣ. Не, шӯхит мекунад, дил нагӣ. Хуб, дӯстони азиз. Рафтӣ, гуфтӣ, гуфтум, хушомадӣ, бра. Эй Зар, эй Зар. Беҳтарини ҳамат. Хуб, дӯсто, мегӯм, ман эфирма бикушам. Чӣ гуфтед? Ним соат ка вақт дорум, бихезм, бирам, хамири торт макунам. Свет шава, тортма бидӯзум, крем премша вай кунам, барои шамолай, мумкин шав светора бикушанд. Паноҳи ҳаматон ба Оллоҳ бошад. Иншоалло, шав эфир мекунем, бо чақчақ мекунем, дӯсто. Чӣ гуфтед? И достон куҷо шид, намедонам. Ман амро жда дорум, ку барои чӣ қонун бировардагиай нестай, ба фикрам, рафт. Хай, ҳама дар суҳбати хуш, ман рафтам, мегӯяд Эстро. Хай, ман рафтам. Хуб, Зар, ҳаматона Худованд нигаҳбон боша. Ҳоли апаҷони жидба мегум тра. Ҳама касара Худованд нигаҳбон боша. Иншоалло, бо эфир мекунем, бо суҳбат мекунем, дӯстои азиз. Хуб, маэстро, пока, мега. Бра, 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 э, бра, бугӯ, Мариям мега. Жид омад, бирафт, ӯ дар шаҳрай, ба фикри молӣ. Маро дар Инстаграм навис, гуфт, ки дар шаҳрам, сурат гирифт, партофт. Гуфт, дар шаҳрам. Хуб, дӯстони азиз, Худованд ҳама касатонро нигаҳбон бошад, ҳама касатонро Худованд дар паноҳаш нигаҳ бидорад. Набошам, ман эфира бикушам, шаб эфир мекунем, бо суҳбат мекунем, иншоалло. Сарҷамак, ҳазор раҳмат, ки то ин лаҳза бо мо будем, суҳбат кардем, хубори дилмона бировардем. Иншоалло, бо эфир мекунем. Хуб, набошам, Худованд ҳамаи ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ҳама каса худтона хушрӯ нигоҳ кунед. Иншоалло, бо эфир мекунем, бо суҳбат мекунем. Хай. Нест.